ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акаи Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акаи Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меёрад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. иншоалло ки одами чақчақкия дар раҳ зиқ намешавем баъдро. номерҳои ватсап мондагиаш муроҷиат кунед. ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обушорон, кӯчаи Деҳқонобод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хона дӯстони азиз, дидесед, мақсад бо хишти лои бардоштагӣ, кришааш пӯшонагӣ, дара тиреза часпондагӣ нестай. оби сфедам проблема нест. оби сфед ҳасте дар наздикияш. нақша дӯстони азиз 200 000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо насиндеҷ сабаб масонад, боз арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапаш нависед. маълумот анитанои хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дар ноҳияи Дангада, деҳаи 402 як хонаи фурӯшӣ монда ҳастем. аз ин тараф меоем, сеюм рада, раи калон, сеюм кӯчада мегардем, охиронги рада, охиронги растада. дӯстони аз иҷада свет ҳаст, ина столба, об омадагиай, мактаб наздикай. чанд метр аста? 200 метр аста? 250 метр да мактаб аст. ин тараф стояй, оли часка додагиай, хона сохтагӣ нестай. ин ҳамин хона, хонаи фурӯшиай, дӯстони азиз. ин ҳамин кӯчара дидестен. ина дӯстони азиз, медроем, сар мекунем. тоза ҳавлира финдам ширихтагия, финдам 1 метрай баландиш. ина ҳолати хона, территорияша нишон медтам. ин анҷамканаи ошхона, ҳама чира сохтагиай. ай дарвоза дасти рост медроем, чиай? меҳмонхона, нишон метам ака? 6 ба 3 нимай. ина дӯстони азиз, ҳолати меҳмонхона 100% ремонт кардагиай. ҳама чи 6 ба 3 нимай. 3 нимай. ина ҳолати меҳмонхонаро дидестен. конкретни ҳама чи қоидави сохтагиай. ё чи ай ка буго? иш чи ай? Как гараж ай? гараж, наи баргиш, кухни, байн дадиш. иш, тамоми тобистона мешавад. Улагиш, ҷои нонпасхона. Тамом фаҳмуд, туалета. Охиронгиш ҳоҷатхона. ҳоҷатхона. ҳавли маҳкамай. семблоқати маҳкам кардагиай. пешхонара мегирем чикар сохтагиай. дарвозаи калон суда медроем пеши хона. ипарада чанд сотиқа ака? 6. туз медроем ака. ина навшинондагиай дарахто. 1 2 ов ҳастай. овша нишон метем. ина дарахто. ин тарафша полиай дидесте. овавин, ов чӣ хел омадестай. ина об питавой ая? об питавой тоза. тузуни хонада медроем калдорай. дасти роста кухняй. ина дасти роста кухняй. ҳай 100% ремонт кардагиай. ина холодильник, ҳамачи. ина ҷои криша, подвал, ҳамачи қоидави. ина меаёфи. дасти роста чи ай? ҳамом ая? ҳамом поли мучидагиай? хай на оторика ҳуй мекунем, ҳуй айбак кирам. хай свет нестай. ина шикатур кардагиай, потолок задагиай. толка болер мемонӣ чӣ мекунӣ? капли мечин тамом. ма дасти чап медроем. 4 ба 3 мебай. он ремонт кардагиай.
درزوی پلاستیکی ترکیه با فکرمو توز داره. آها. نه حالا خونه پاتولوگ گیپس کازون خاطی زدگیه. دستی چپ دا ایستو میدروی دست چپ دا خونه یک خونه دیگه ایده. پنج با سیمی مایا. نه. حالا خونه دیدیم پیچکه هستای برای زمستون موندگیه همه چیه. شرایط قوی داریه پاتولوگ همه چیش. اینجا میبینید راحت میکنید پولیای. دانگارا میتوه جالتپاش شابر میتوه کویزاودا میتوه. اینا دوستان عزیز. نمبر تا میتیا کبوک کو. نمبر 31 31 67 33 988 ایده واتساپ نداره؟ واتساپ واویلون داریم. 83 37 70. همگه واتساپ داره. واتساپ داریم. هر نمره کار میکنه واتساپ واویلون داریم. واتساپ واویلون داره. дӯстони азиз сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай бадро суръаташа равон кардаги нестам просто мо эълон додаган из бародарон азиз аз як апашкаи мақсад ягон одам наёфтааст ки хонаро сурат бигирад худаш дар федератсияи россия хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи регар кӯчаи максим горкиш мегӯяд 3 дар хона 12 сотик замин як дар хона барои зиндагӣ кардан тайёра дӯстони азиз свет ҳам дорад нархша сарошна фурӯхта накунад нархиш 100 000 сомонӣ бародаро касоне ки агар дар ноҳияи регар бошед дӯстони азиз хонахар бошед марҳамат рафта хонаро аз пеш бибинед ноҳияи регар кӯчаи максим горки номерҳои ватсапаш 3535 занг мезанед маълумоти айниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз чорумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри бохтар аквапаркш меган қурғонтепа 4 дар хона 5 сотик заминай нархша 180 000 сомонӣ мегабард 4 дар хона оби светам ҳаста як таҳмом дорад хона бо хишти лои бардоштаги бардаро нархиш 180 000 сомонӣ боз муомилаи хуб дорад марҳамат телефони барои тамос 972 19 69 96 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти айниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз панҷумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад айни ҳол дар ленинский район дар повороти ленинград деҳаи сароб аз повороти ленинград то пеши хонара 6 километр аз раи калон то пеши хонара 700 метр хона дар даруни қишлоқай масҷид дар пешуш магазин дорад мактаб ҳам дар лаби раҳ ҳастай илтимос дӯстони азиз хадро аниқ занг бизанед 2 сотик заминай 4 дар хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи сароб нархша 380 000 сомон мега хонаи замонавия марҳамат дӯстони азиз касоне ки хадро аниқ бошад ба ҳамин номерҳо занг бизанед маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз шашумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад айни ҳол дар шаҳри бохтар қурғонтепа деҳаи партадилш меган 3 дар хонаи 3 сотик замин хона ба ҳама шароитош гирдиш маҳкам дароза часпондагӣ деҳаи партадил нархша 220 000 сомонӣ мегӯяд дӯстони азиз аз 220 000 сомон муомилаи хуб дорад марҳамат касоне ки дар комментария мақсад аз шаҳри бохтар хона гуфтагӣ будем дӯстони азиз дидесен хона ремонтталабай боз 220 000 сомон муомилаи хуб дорад телефонро барои тамос 876 60 00 10 занг бизанед маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед ва дӯстон касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама карда бошед мошин ё ин ки хона замин марҳамат дар ватсап равон кунед мо дар видеои оянда рекламаш мекунем раҳмати калон барои дастгиритон.
дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки айни ҳол хона қарда дар шаҳри Ваҳдат, райони Эстигузарш мегӯянд. 3 дар хона, 6 сотиқ замин. дӯстони азиз, дар шаҳри Ваҳдат, райони Эстигузар, нархаш 90 000 сомонӣ. 3 дар хонара мақсад кришаш пӯшонагӣ нестай, бо стримблок бардоштагиай. 6 сотиқ замин, гирдиш маҳкамай. нархаш 90 000 сомонӣ, боз камтарак савдо дорад. дар номерҳои 3737 занг бизанед, маълумоти айнитари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро фаромӯш накунед, подписатсия кунед. иншоалло ки навори оянда боз мошинаи фурӯша пешкашон мекунем, фақат дастгирӣ кунед. ва дӯстон, мегузарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии мо. айни ҳол қарда дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзаянс мегӯянд. 3 дар хона, 11 сотиқ замин. 3 дар хона, дӯстони азиз, барои зиндаги кана тайёрай. нархша 99 000 сомонӣ мегӯяд. дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзаянс. аз 99 000 сомонӣ, дӯстони азиз, муомилаи хуб дорад. марҳамат, занг бизанед, маълумоти айнитари хонаро аз худашон пурсон шавед. раҳмати калон дӯстон, барои дастгирӣ худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.